салом алейкум, мардуми шарифи тоҷикистон. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ягон блогера бовар накунед. Во зури пишти экранам. Якташ мебурад Исоқов Аюб гаранти метум нобудут мекунам. имрӯз як видеора 100 бор рӯй кардем. боромада гуфтесае ки гаранти метуем ки имрӯз пага Исоқов Аюб пишти панҷара меравад. шакал шиди чӣ мешавад? вақте ки мард мега мекунам, бояд бикунам. чӣ хеле ки Исоқов Аюб амал кардиста. просто так Исоқов Аюб гап намезанам. ман аз худо метарсам ва пеши Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон сар хам мекунам. ман аз бандаи худо наметарсам. саг ҷакидан мегирад. ай пишти шер шағло лақидесан. фақат ба пеш. ҳамватанони азиз, канали Ояндаи миллат фақат ба пеш. зинда бошед. сар мо эфир даҳем, главный эфир дорем. 100 ҷаҳон ташаккур.